Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush omaded barzorai aziz. Sizlar mufid xush omaded barzorai aziz. So'zi tinchi salomatlik xuba. Kor barakot xuba. Va alaykum assalom. Ko'y bas endi xush omaded. Va alaykum assalom xush omaded. Rahmat kalon. Kor borho xub ast mesh shukronay Alloh. Navigaриҳо ҳозираш даи чӣ? Ҳама хубай бародари азиз. Ҳама хубай, ҳама тинҷа. Дар ин зимистони хунук чӣ кор карда гаштем? Дар ин зимистони хунук инами дурини ҳами квартирада майда манаша кафелша пагаинша аъло мешум. Як 6 дона кафел дига мондагия мечинемша иншоаллоҳу. Аку баъд абои клекиниша сар мекунем. Краскаи потолокоша занем. Деволаша манаша шпаклёвка задагӣ. Як 60 квадрат абояю. Не, ман ҳамра дорум ҳамун нафаре ки ман да кор обеспечивад мекуна, кор мекуна қатъи. Як нафар аст қатъи кор мекуна. Чиз так ози бас як дақиқа исе ключ метем тона. Акаи ҳунар кай Тоҷикистон рафтаниен? Худо хоста боша раҳо хушрӯй шава, граница хушрӯй шава ки рафтану омадан хуб озод шава, рафтану омадан ва баъдан мерем иншоаллоҳ. Агар рафтану омадан вале чӣ нашава, магарам документҳояно ҳуҷҷатҳояно хуб кунем, РВП кунем ва баъдан меравем. Ози раҳо ҳуй нашудааст. Раҳо аку билета хариданша гӯем чӣ кардагианд? Гӯем озод кардагианд. Худсарона мисол мери билета мехарӣ. Фақат мисол духтур мегзарӣ, барои мисол COVID-19 духтур мегзарӣ, гӯем бояд справкаи ковид дошта бошӣ ки мисол дар ҳақиқат мисол шумо солим ҳастен. Справкаша дошта бошен, баъд шуморо мисол дар самолёт раҳ метиҳанд, мешинӣ мери ватан. Агар мисол солим ки набошен, бо табобат мегирен, баъд иншоаллоҳ мерен раҳкӣ мешен, меравем. барои ҳамин барои ватан рафтан мисол коре кунен, духтура хуб гузарен. дӯстони азиз, справкаи қалбакӣ хеле чизо нагирен. Ҳаста ози мошенникҳо бисёр шудагиянд. Барои ҳамин ин шӯхӣ нестай. Равен хуб духтур гузарен, конкретно духтур гузарен, анализ супорен. Ҳамо чиша натиҷаша мисол гирен. Хубай. Так. Бардори азиз, ман аку чӣ хел фаҳмонам шуморо? Ман 1 солу 4 моҳ яки 1 солу 5 моҳ меша. Гӯяна хай ҳисоб ки худод ман 2 июли порсол омадагӣ будам. 2 июли порсол омаду ина то ҳозира нарафтам хона. Сиву як сола шудам бародари азиз. 31 сола накай моҳи июл, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март, апрел, май, июн, июл,
август, сентябр, октябр, ноябр. Мана 1 солу 7 моҳ мешаҷура. 1 солу 7 моҳ, 1 солу 1 солу 7 моҳ не, 1 солу 4 моҳ меша. Бози ёш будем ку. Хай ёшем таваллуд мон 89. Шодибои ютуба полни гаштум, тоқа бедор хыта ёфтам. Не, бедор бисёрам бародаро. Бедор бисёрам, манам нав эфир кардам. Ман бояд барвақтар эфир мекардам дар канали Казан ТЖ. қати бародаро суҳбат кардем, суҳбати телефонӣ дигаам хе монда. Не, ман шудагия мавриде ки бародари азиз 3 сол рафтагӣ нестам. Шудагия мавриде ки 1 солу 8 моҳ рафтагӣ нестам. Шудагия мавриде ки мисол 1 сол, 1,5 сол рафтагӣ нестам. Ина аку хай аку одат кардем. Чӣ кор кунем дига бародари азиз? Зиндагияй мард бояд дар пайи ризқу рӯзӣ боша. Барои ҳамин хай зиндагияй сабру тоқат мекунем. Иншоалло худованд хай сабри ҷамил монтияву тоқат мекунем зиндагиро. Зиндагӣ ба ҳар сахтию ҳамин сахтии пастию баландии зиндагӣ ҳамин аёхи бародар. ҳамин зиндагии пастию баландӣ надошта боша, баъд ай чӣ имтиҳон мо мекунем, ай чӣ мисол роҳи ҳалолу ҳарома бо фарқияти мо ай куҷо мефаҳмем? Ай пастӣ баландии зиндагӣ мефаҳмем. Агар зиндагӣ пастию баландӣ надошта боша, азоб надошта боша, ин чӣ зиндагие? Ягон имтиҳоне неста. Ягон агар мисол як хел рава зиндагӣ, ҳама ба як роҳ рава, ҳама ба як роҳ рава, агар мисол дунё гулистон мешавад, агар ба раҳи рост рава. Лекин инҷода ду роҳ ҳай. Инҷода ду роҳ ҳай. Як роҳуш роҳи фасоди шайтонию, як роҳи дигааш роҳи рост, роҳи ҳидоят, роҳи иҳдини сиротал мустақим, роҳи муҳаммадӣ, роҳи дини ислом. Аз чандсолагим Россия омадам. Бародари азиз, ман аз синфи нуҳумим мактаба соли 2006 аз синфи нуҳумӣ буромадам. Медучилиши шаҳри Ваҳдат рафтам. Медучилиша хондум 4 сол. 2006 началаш буд. Короче 4 сол хондум. 2009 охиришда хулоса чӣ кардам? 2009 ҳамин Краснодар омадам. Аз соли 2009 ҳамин шаҳри Краснодар мерам мебиём. Бародар як чӣ пурсам, зиндагӣ зебост. Пурсен бародари азиз. Ва алайкум салом. Салом додем, бахшиш надидам. Ва алайкум салом. Пурсен бародари азиз. И эфир дар бораи тарҷумаи ҳолай. Хай бародар пурсидеса, гуфтесем меша ки дар бораи тарҷумаи ҳол боша. Канали Садои Форома диден беҳтарин фикра кардиян. Суолу ҷавоб тартид дидиян. Мада хела маъқул шуд. Ман надидаму, неки ҳамин як пахши мустақим чун омад ё ки чизе омада будаг, ман надуромадам. Бовар кунед дӯстои азиз, ҳамин саҳари баъд не ака мисол намози бомдода мехонему, хоб мекунам то соатҳои 10 рӯза. Аз соати 10 рӯз то соатҳои ҳамин 7:30, 8 началаи 9 ҳар хел гӯем кор мекунем. Серкор ки ҳастем, ҳамин қафои кор, ҳамин телефонам дар даст, ягон кас занг зана ҷавоб метиҳам, ягон кас занг назана ягон ҷо намедурам. Мисол аз қафои корро мешум. Вақте ки корро ки тамом кардам, бо мисол аз қафои намоз мешем, аз қафои мисол хӯрданӣ мешем, мехӯрем, сер мекунем, ё ки ҳамо ягон чиро мехарем мебирем, пахши мустақимда мешинем, шикама сер мекунем. Чӣ кор мекунем дига? Ҳамадон 1 сол қатъи акаи ҳунар гап мезанем. Яке чанд солаи чанқа кор мекуна шав. Пурсидестам шум. Бале.
ҳамкурс будаем ку мани медучилиш хондам. Дар кадом шаҳр хондагӣ, бародари азиз? Медучилиш кадом шаҳрра хондагӣ? Теве ҳамадон? Ман 4 сол хондум. Ман хостум ки мединститут, мисол факултаи фарматсевтӣ даравам, дорушинос, дорутайёркун, мисол ҳамин факултада хостум равам. Некем охи бовар кунед намешавад охи. Пул слишком, фақат пул. Пул. баъд хестем ҳами гӯем Россия омадем, хулоса 1.5 сол кор кардам ва баъдан рафтам оиладор шудам. инами дигар рафта омадастем, чӣ кор мекунем? ҳамадон ҳо кӯло. Фаҳмуд. ҳаминҷа як бародар як чӣ пурсам гуфту, нанависондак дигар рафтам. хе зиндагӣ зебост, ҳаминҷа дани шумо. зиндагӣ зебост, ҳаминҷа бошен. агар хулоса метавонед пурсен гаптона. ҳози ӯ навистеста. туй дорем гӯ. вай ҷумлааш мумкин ягон шеър нависондеста барои ман. ҳаминҷа боши бародари азиз, нависон, гӯш мекунам. Так, чандсолагида зан гирифти акаи ҳунар? 21 солагида. иштиёи чой. раҳмати калон зинда бошӣ. раҳмати калон. хеле мевагиҳо гирифтагим, ина киви гирифтагиму нок гирифтагим, помидор гирифтагим. иштиё нест. иштиё уқа нест, лекин ман кам мехӯраму, баъд як чиғоду саҳарӣ мехезам, нигоҳ мекунам, ягон чи нест, ҳамаша хӯрдам. меша мавридое ки ховулу мехезам, ҳамахе ховулу гӯем мехӯрам, хабар намешавам, саҳар мехезам, ин чи нест, чиғоти хӯрдам, хабардор нестам. вообще-то ёши бад зан гирифтем ку. хай шукрунаи Аллоҳ, ба зиндагӣ якум тайёр шудем, пастии баландиҳои зиндагиро дидагим. аки ёши бадам не, нормальная. анаки ҷуда 1000 подписчик боша, 4000 соат боша, дар як моҳ 5 видео бурурӣ аз як видео 300 просмотр дошта боша, чанд сум кор менӣ? Намедонам бародари азиз. ман ҳоли кай вақте ки каналам ба монетизатсия расид, баъдан метавонам гуфта. барое ки наметавонам ихел ҷавоб дода, ҳамин қаша фаҳмидум дӯсти азиз ки ҳамун наворе ки мисол 800 000 просмотр зиёд мегирад, навори 2 минута ё ки 3 минута мисол боша, ҳамун наворода ё ки $250 гуфтан, ҳамихе кор мекунад, ё ки камтар кор мекунад, ҳамихел да гӯем. шодибой хай бахшишу дасти омӯхта дар як силка монум ки дилам қарор нагирифтост. силка мондан беташвиш. аз як видео агар 100 000 просмотр гира, як видео там 100 000 просмотр гира, ака бачени фаҳмидагии манам мисол одамо фаҳмидагиам, $240 ё ки $250 кор мекунӣ аз як видео.
ба шарте ки 100,000 просмотр гирад. фаҳмидӣ бародари азиз? сумо ака через карта туғур мекунанд, через киви туғур мекунанд, ҳар хела. Сумо вақте коду домад худ давҷа метуни картата привязан куни, картаи Сбербанкада сумо перевод мекунӣ, мегириша. Баъд дора киви кошелек, ҳар роҳати мешава гирифта. вақте ки код пин-код шумо доданд, шумо ҳамон пула худтон мегиред, худшон не. Шумо да вақте дар шотон мебиёд, дар каналтон пул кодкарага, шумо худтон пула чӣ мекунед, перевод мекунед, уно не. шумо худтон аллакай мисол самостоятельно нафоратона пула мегиред, нафоратона намегиред. мада подписаться кунам, ҳозир ҳаминҷа мефаҳмонам ҳамаша зиндаги зебоӣ на. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. шукронаи Аллоҳ. Худат чӣ? ҷои манам связ безевай, ман дар эфирам ҳозир. бародарай бекорам. эфирда ёдам. мегӯ я бародар бекора, кора намегириша онду. азиз механик сурата гирифти ку? Салом алейкум бародаро. Сурат шумо мадан омад. ченҷин хубен? зиндагӣ зебост. шумо да клидем ё ки беклид мегардем? соҳиби канал дӯстои азиз шояд хоб боша. барои ҳамин ман хабаршон надодум, нороҳат мешам гуфта. шукронаи Аллоҳ дӯстои азиз, хубем. ки механик бародар худат чӣ хел? соз, саломатиё хуб, кору бора хуб? ҳамин бародарои азиз, ман ҳамин шумо да ҳаминҷа чанд нафаре, 4 нафаре гӯш кардесте. ҳамин суҳбатое ки ман дар бораи ҳамин чи конкурсхона мекунам, ин суҳбатҳо мисол мебурем, суҳбат мекунем. бародарои азиз, ман дар ҳамин ҷомеа ягон зарар расондестам. бародарои азиз, ягон касае ман зарар дидестай? чӣ ба? охи ин ҳами комментариҳои манда менависонанд ки ту мисол ҳар як пахши мустақимда ё ки наворода медуроӣ, айдигаро обсужденӣ мекунӣ, айдигаро мисол гап мезанӣ. фаҳмидем? мегӯянд ки тухтаранги кӯдако мегӯяд как ребёнок себе ведёт. фаҳмидӣ? ман намедонам тоҷики худмонаи забони русӣ қати менависонанд. сообщениёш чӣ давуд дод ки зиндагӣ зебост?
برای چی دارید که اون сообщениеша нешуди дода одамҳои имрӯза бад мефаҳманд кай скама бой метиҳам. Так, хуш омадӣ ҳокимҷон, созӣ тинҷӣ. ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. ҳарфи дил, хуш омадем. Созен тинҷен, саломатитон хуб аст? хуш бошӣ ака, саломат бошӣ. мо шукронаи Аллоҳ хубем, шукронаи Аллоҳ. Гаштем ба дуои шумо дӯстои азиз. Зинда бошед, раҳмати калон. 4 нафари пахши мустақимда так, сума бой метиҳад, баъд фикр зур мебиёяд. Так, кашки ҳамон сумда курка ягон либос мехаридам. Бале. ТВ ҳамадон подписатсия кардам. Ту низ подписатсия кун. Я Аллоҳи меҳрабон, гап нест. Рост мегӣ ки бардори азиз механик, рост мегӣ. Механик, бардори азиз, ҳамин мо метонем ҳамсӯҳбат шавем ё ки мо суҳбати телефонӣ кардагием? Ака, коро чӣ хелай? Коро шукронаи Аллоҳ хубай, коро майда рафтестай. Неҳодӣ. ҳамсӯҳбат шудагӣ набудем оле. бас ман шумода ҳастам, бурад мегам. Як таш нависонда бардори азиз ки дар комментари ҳамин видеое ки охироне ки ман пафтагимам, видеоро комментарияша хонем, ба забони русӣ нависондагиай. Хай тавсеяи хуб додагиай, як ҷиҳати дигааш дар охир куҷода номерот ҳаст. Куҷода номерот ҳаст? Номерои ман дар ҳама ҷо ҳастай ку механӣ. Овози дарси давоми гапам гап занам дӯсти азиз. Чӣ гуфтеса давоми гапман? Ҳастай. Номерома дорем. Хаб дар бораи комментария гуфтеса будем. Комментария дар нависондагиа тавсеяи хуб додагиа бояд тавсеяи бо ахи наворо то ахирша тамошо намекунанд. Ҳамин шафша тамошо мекунанд, шафтолуша нафаҳмида, баъд чӣ мекунанд? Баъд хулосаи худшонро менависонанд. Шодибой, шабо хоб мерам, хоб мебинам ки фалон мадам муша фалони фаҳмо.
шудум шавак мекунӣ дар хобтан. Ака болора хон. Ҳарфи дил нависонда ки болора хон. Кам кам шудум шав. Кам шудум шав кун охӣ. Так, ака дар бораи хитем дар бари хитем бар зидди ҳаромхӯро худ ман як ду сухан кардам агар дида бошӣ. Рости гап намедонам лекин так. Да ҳамӯ чира мегӣ? Гурӯҳ да пастагии ҳавае мегӣ? Шояд дида бошам. Гурӯҳ да худат ҳасти? Ҳама фикрам ҳарфи дил. Шояд дида бошам, шояд надида бошам. Рости гап ростше гуфта наметавонам ки дидагиам ё надидагиам намедонам. Ҳозир ҳамн силкаи ҳамн видеоро мумкани ман дуром бинам. Фаҳмидам. Фаҳмам. Як видеои кӯмак барсаги дар охири ҳаваям. Мега ман тракторист бошам, но алгоритми розыгришора медонам. Иштирокчии 3000 кас призҳо, 100 то бурд, так 100 то дигари 2900 нафари дигаш сӯхта рафта Карочӣ сӯхтагиҳо. Ма гоҳ вақт ай вай ҳаромхӯрода сарам бозӣ мекардагӣ ҳода Карочӣ вайрон мешава ака. Фаҳмам. Ман сарам вайрон намешавам. Ман дар сари ман бисёри саволот мебиёд бардори азиз ки чӣ намерасида боша шумо ки ҳамин корро мекунанд. Ин ҳамон нафарое ки билет мегиранд бардори азиз. Ман намедонам чӣ намераса шумо ки мехезанд билет мегиранд ҳамин конкурс. ҳамун мошин агар дар тақдирит боша бардори азиз, дар насибат боша, ҳамун мошина мехарӣ. Ҳамун плакта ҷамъ ки як тараф соҳиби ҳамун мошин мешӣ. Не ки нигоҳ кунем ки ба чӣ коро 200,000 300,000 бой метиҳанд, расход мекунанд, мераву ин пулошон дар назаршон наметова. Тамоман ихе рӯҳакӣ ба мегӯянд ки мо хайриш кардем, мо бахшидемша. Лекин рӯшона сиёҳ мекунанд, ягон грамм намебахшанд, ягон грамм хайр намекунанд.
чуа хайра ай сихти дилшон намекунанд, амихе рӯи рост ошкоро намекунанд ки ина ма мисол ҳам қадар пул, вале ҳама қадар пула гӯӣ ки хайр кун ку хайр намекунанд. вуҷуда бахти хича месанҷа, нигоҳ кунед ки бахти хича чӣ хеле месанҷад. Я рискай, охи ҳамин риск ай сартон мо нагӯям нафараи конкурскун, нахоҳ шумо то ин дараҷара мардума истифода баред. То кай ин давом мекарда боша, ин шахай Аллоҳ медонад, лекин бардори азиз ҳамин шуурнокитона хуб истифода баред, дар ҳамин корҳо шомил нашавем, ҳамин билетҳои ҳаминҳоро нагирем. дар куҷо суми бозӣ 3 миллион ки карда ки гарантия метия призо 2-5 миллион гирифтагиай. Намедонам. Дина навори хайр мондум 1000 одам нашудай. Ақаллан ҳама эфири конкурсдаҳанд. Рост мегӣ бардори азиз, аммо пахши мустақиме ки нами аҳамияти ин агар бардори азиз, вақте ки ман ина мисол суханои дағал намегӯм, вақте ки мисол ман пахшои мустақимда нигоҳ кунед суҳбат мекунам, гап мезанам, камтарак ҳами гӯем баланд гап занем, камтараки хеле тез гап занем, аллакай одам зиёд шудан мегирад, одамо заъм шудан мегиранд, бардорҳо поделиться ки мекунанд, одамо заъм шудан мегиранд, омадан мегиранд. Ана ҳозир агар ҳамуҷода мисол минам наворе ки чӣ хеле мепартоед, наворе ки фоидаовара, мисол наворе ки як кас ба кӯмак муҳтоҷ, навора мепартоед, он навора ягон кас тамошо намекунад. Дар он навор бо баъзе бародарҳо мон медонед чӣ менависанд бардори азиз? Хайр кардан наметонӣ, мисол имконият надорӣ, ҳамин гапҳои фачда нанавис. Пул коридагиай ғариборо ғам натиену ту дастуда каруш. Охи ай дастат намебиёяд, мисол надорӣ, ягон кас маҷбурут намекунад ки ту имина мисол хез мисол хайр кун. Не, ягон кас маҷбурут намекунад. Вақте ки мисол навора ки дидӣ, ҳадиаққал дар ҳаққи шояд дуо кунӣ, як сухани хуб нависон ки ҳамун нафаре ки кори хайра пеша гирифтагиай, навори хайра пафтагиай, агар рӯ афтода нашавад ҳамин кори кардагиш, барзан бод ҳамин ақлшон намегирад бардори азиз. Вақте ки навора мепартои рақамҳои телефони ҳамун нафаре ки муҳтоҷай, рақамҳои телефони ҳамун кас мондагӣ ҳастай, ино бародарои азиз баръакс мефаҳманд ки шумо рақами худи худтона мондагиен дар оҷа. Шумо зубора худтон кушодену пулаш худтон ҷамъ кардесин. охи ҳамун худованд ақл додаитона ҳамун мактаби миёнаро хондагӣ, ба фикри ҳамун абвгдро медонистагистин. ҳавая хуб гӯш кунед, чашмотон ба фикри ҳамун рақамҳоро медидагиста. Занг занен, пурсен киян, чиян, чӣ мушкилӣ доранд, лекин баръакс занг намезананд. охи бародари азиз, агар занг зананд, иш дига гап мешавад. Занг зананд, пурсон шаванд ки ҳамин дар ҳақиқат ҳамин гӯем мушкилӣ дорад, дар ҳақиқат ҳамина кӯмак карданд дар кора, ё ки чӣ мушкилӣ дорад, ина вуйстид карда наметавонанд бародари азиз. баъд шафшафа тамошо мекунанду шафтолуша гӯш накарда мехезад, ё ҳақоротат менависонад, ё ки ягон ҳаромхӯрат мегӯяд, ё ягон чиз дигар мегӯяд. Лекин конкурскуно шумо аллакай шумо дар лична аён ҳастад, шумо кори худтон намоён ҳастад ки шумо ҳаромхӯрӣ мекунед. Ин дар Қуръон омадагиай, ҳаромай, ҳамин моли ҳарома ҳеҷ кас ҳалол гуфта наметавонад. Лекин шумо ҳалол мегешад. Ба чӣ гапотон ҳалол мегешад? Вақте ки честни гуфта мехезед кор мекунед, честнигӣ ягон фиребу найранг надорад бародари азиз. Вақте ки честни ки кор кардӣ, честни фиребу найранг надорад, кори ҳалол мешавад. ин честнигӣ кардан, честнигӣ да фиребу найранг надорад, ягон фиребу найранг надорад, ягон кас зулм намебинад, гӯем ягон кас дар айту залал намебинад. Вақте ки честни ки кор кардӣ, ягон кас айту залал набояд бинад. аиҷаз шумо мегӯед ҳаром буданашро медонед, шумо худтон гашта мехезед мегӯед ки мо честни мекунем. охи куҷост честнигия? Вақте ки чизе ки ҳаромай, куҷост честнигия? Ва ёра ман дар видео гуфтум ку ака видеои мардак не
балки одам нестанд. Рост мегӣ ва ё акӯ хай мардакишона як тараф монем, ҳамин мардак ине допустим ҳамин мужик бояд мужик боша, мисол мужик бояд баномус боша. Бардори азиз, ман намедонам, охир намедонам чӣ намерасашона. Ягон мушкилӣ дорен, ҳамин мушкилии шуморо фақат конкурс ҳал мекарад. Ба мушкилӣ дорен, хезин муроҷиат кунед то худтонро ин қадар калону шарманда кардана. Мардум агар 2000 нафараш, агар 3000 нафари шуморо дастгирӣ кунад, аз талими вай ҳамаш муқобили шумоанд. ҳамаашон ин муҳоҷиро уже аллакай сар шудестак, дод ай дасти конкурскунон гуфта гаштиянд. лекин шумо бародаро ку заразитшон кардагин, шумо дар ҳамин роҳ ҳамун мардума будагин, шумо метавонед ҳамин ҳалли мушкилиро ҳал карда, шумо худтон метавонед. Шумо ҳамин мавзӯъ барномаҳотонро накунед, мардум намегирад билет ягон кас. Як ҳамсоямон 10 сол шид фирмаи букмекерскада кор мекунад. Мегӯяд ки вообще бозӣ накунед, ҳамаш фиреб. Гуфт ойлики 100 000 ойлик мегирад, 10 сол ягон ободӣ набора. Мегӯяд ки суми ҳаром барака надора, яъне барака надораву фақат шикаст мебинӣ, фақат ягон мусибате дар сарат мебиёяд. Аз моли ҳарома ки истифода мебарӣ, аз ҳамн моли ҳаром фақат мушкилӣ мебиёяд, фақат болои сарат мушкилӣ мебиёяд. Так, хонагиҳошон дардманд, ягон ободӣ надоранд. Так, рост мегӣ бародари азиз, ҳазор набудӣ худшон, неки зараршон ба ҳазор нобудии худшон, неки зараршон ба ояндаи фарзандонамон мерасад. Лаънатиҳоро рост мегӣ, конкретно зараршон мерасад, барое ки ҳамин мегӯянд ку адабро аз кӣ омӯхтӣ? Аз беадабон. Неки магар ҳамо худованд ақл тамиз додагӣ айта, ҳама ақла хуб истифода барӣ, мебинӣ мисол ки ҳамун беадабӣ кардесай, ту агар ақла хуб истифода барӣ, ҳамун беадабӣ ҳавай намекунӣ, як кори хубро гӯем тасмим мегирӣ, як кори хубро пеш мебарӣ. На ин ки баръакс ҳамун корро вай кардесаю, ту хезӣ, ту ҳама ақла хуб корфармӣ, ҳамун кори ҳамун бародаре кардесай, кори ҳамун бародар дурустай ё ки не? Мо бояд, бародари азиз, прежде чем як корро пеша мегирем, як ҷӯё шавем, аз ягон нафар гӯем, ягон тавсияе гирем, бародари азиз, ки ҳамин коре ки мо пеша гирифтаистем кори хубай ё ки не. Мо фақат, бародари азиз, як тарафша нигоҳ мекунем. Як тарафша, кадом тарафша? Фақат фоидае ки ба киссаи мо мебиёянд, гап нест ҳамадон шуда. Так, фақат фоидааш, мисол фикри ҷейба мекунем, фикри кисса. Чӣ хел кунем ки, чӣ кор кунем ки фақат дар кисса мисол маблағ биёяду, ҳам дар кисса маблағ биёяду, ҳам зарар ҷомеа биёяд. Ин фикрра намекунанд. Тамоман парво надоранд, фақат парвои пул чанд қадар омаде биёяд, уна ҳисоб китоб мекунанд. Мисол ҳаром будани ҳамун кори ҳамун касон нигоҳ кунем ки чӣ қадар беинсофанд. Бо мехезад замони 6 метри дуроз, ай бародари азиз, нигоҳ кунем чӣ мегӯянд. Мехезад, мегӯяд ки ба 500 рубл мегӯяд, ягон кас бой намешавад. 500 рубл қати ягон кас бой намешавад. Барои чӣ, бародари азиз, нафарое ки попрошайничат мекунанд, як рӯзда нигоҳ кунед ки аз 1 рублӣ, нигоҳ кунед бародари азиз, вақте ки талбандагӣ мекунанд, 1 рублӣ як нафарӣ агар хайр кунанд, вақте ки дар бозор 1 миллион одам агар 1 рублӣ хайр кунанд, ҳамон одам 1 миллион рубле ҷамъ шуд, бародари азиз. 1 рублӣ агар хайр кунанд, 1 миллион рубле ҷамъ шуд.
ҳама хеле аста 1 миллион рубле ҷамъ шуд. ана барои чӣ ака иҷра ихе мешуда ки ба 500 рубл ҳеч ка бой намеша. агар 500 рубла 50 рӯз ҳаму бародар обкладывать кина 50 рӯз ҳар рӯз 500 рубли даму гӯем копилкаш партоя яъни маҳак чанд сум меша? 25 000 меша бародари азиз. мисол ҳами 50 рӯз 500 рубли партоя 5 кара 5 25 ҳама хеле аст. 25 000 рубл ҷамъ шуд. кори ганда кард ага вай. ягон ҷои гандагиш ҳаста ҳамҷода бародари азиз. 25 000 рубл дар копилкаш ҷамъ кард. ба фикрам ин ягон кори гандаш неста. баръакс нигоҳ кунем ки ҳами мисол чанд суми моҳона мегиранд, ҳами ягон гира меша, ягон 3000 4000 шуда падару модараш роӣ кунад, агар дигаре ҳаваи либос дар танаш надора, пояфзол дар пош надора, мегира мехеза конкурсда билет мегира. як хелишбуд ҳаму комментария менависона ки анде мега ҳами моҳ мега таво заразитшон кардагия ки анде мега хлеб мехӯруму ягон чиз дига намехӯруму ай ҳами конкурс ҳами пулои питаним қатӣ чӣ мекунем билет мегирем ки соҳиби ягон чӣ шавам. ай ҳами конкурс ҳаму пуле ки питани ҷамъ кардагиян аз ҳамин билет мегириму соҳиби ягон чӣ шавам. охир намеша ки ҳамин пуле ки ҷамъ кардагӣ бо барзан бо ҷамъ кардан гири ҳамин пуле ки мисол моҳона мегирӣ як тарафша мисол ҷудо кунӣ, як қисмша мисол падару модарат роӣ кунӣ, як қисмаки дигаша гирӣ яъни маҳак мони амихе ҷамъш кунӣ як тарафда зарра ҷамъ шавад оқибат дарё шавад мегӯям. некем шайтонгариёи ҳаромхӯрои фасод. шумо ҳаромхӯрен, ман конкретно мегӯм тона ки ҳаромхӯрен. худтон медонем ку мегӯем ки ҳамаи мо медонем ки ин ҳаром аст. Конкурскунон ҳам хеле аста. ҳаматон медонед ки ҳаром аст. дастотон хеле панҷа зада хеле нишон медиҳед дастотон тоза аст. лекин фикри ахираттонро намекунед. шумо муъмину мусалмонед ку бародарои азиз. фикри ахиратта намекунед. шаб бахайр дӯстон. шаби шуморо бахайр Гули Симо, хуш омадед. Так дар инҷа 4 нафар моро гӯш кардаистад. дӯстои азиз 6 нафарен. Камерачиё кани биёен. Гулҷаҳон Шарипова. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадин Гулҷаҳон. апай Гулҷаҳон хуш омадин. апай Гули Симо хуш омадин. зинда бошед. ин кори хуб нест бародарои азиз ки ҳамо маблағе ки ай конкурс мисол билет мегирен ҳава як тарафа монед мисол як беҳбудии зиндагитона кунед. хуш омадин. ва алайкум ассалом дӯстои азиз. ва алайкум ассалом. 7 нафарен. так некем агар як тарафи дигаре нигоҳ кунем бо бародари азиз, як бародармон мисол мо оиле ки моҳонамона гирифтем, ака ба гӯши кар кай расад овози булбул. так гӯш кар ҳам боша бародари азиз, гӯш кар ҳам боша, агар худованд чашми бино додагиай, забони гӯё додагиай бародари азиз. лекин чашм мебина ку, чашм ҳарфа хонда метона, мисол чашм ҳарфа дида метона, мисол мебинӣ, ба дидан мисол агар чӣ мекунӣ, мисол мебинию ба забон мисол ҳамун ҳарфҳоро мехонӣ. нигоҳ кунед ки мисол шумо бародари азиз баъзетон мерасед механед. бародаро гоҳ менависонед ки мисол мо мерем навораи конкурскунода комментария мекунем, баъзешон чорни мекунанд, баъзешон навиштагиро намехонанд. ҳама хеле аста бародари азиз. вақт ин забонашон гунг меша, вақте ки ҳақиқата бинанд нависондагии ту, ӯ забон гунг меша ки ҳамо ҳақиқата хона. агар ӯ ҳақиқата хона, дар онҷа ҳами бародаро мисол ай 30 нафар, ҳадиақал як 10 нафараш як гӯем мӯи танаш мехеза, ягон ба имону гӯем ба имонаш боша мӯи танаш мехеза, ҳамин ҷои конкурскунон ҳуй мехӯра намегира билет. ё ки билет гирифтагӣ боша мега пулои маро возврат кун.
яким зарраи имони комил агар дар баданаш боша, аз ҳамон гапе ки ту нависонди, мисол ҳам мӯи танаш бизнес мекунад, мӯи тана мехезад ки ман чида ҳамин кори хаторо кардаистам. лекин баръакс аёхи бардори азиз, ӯ гапҳое ки шумо менависонед бардори азиз, онҳо мебинанд, забоншон гунг мешавад, бо чашмошона кур мегиранд, яке биани ничони видиди. Чашмошона кур мегиранд, как будто ва ё ягон чиро надидиянд. Ту нестӣ. Тебе там не существует. Ту дар он ҷо нестӣ. Туро надидестае вай тамоман. Ту навиштан гир, ҳамин ҳазор кара там нависон, вай туро намебинад гӯем. Лекин баъд менависонанд ки шумо айбам шава кунковакӣ мекунеду, шумо намемонед мо кормона пеш барем, як пешравӣ кунем. Барои чӣ шумо моро мегӯед ки намемонем пешравӣ кунем? Ту як нафарӣ, бародари азиз, ту як нафарӣ, ҳазорҳо нафарро дар макри ҳилаи худ чӣ кардаистӣ? Афсун кардаистӣ. Як нафар ҳазорҳо нафарро ту фиреб мекунӣ, ту фиреби найранг мекунӣ. Ва ё як орзу ҳавас қати омадагиями ғарибӣ. Ҳар яке ва ё ба як орзу ҳавас, ба як дили нияти нек барои ҳамин ранги ту чӣ хеле омадагӣ ҳамин ғарибӣ, ҳамин ғарибӣ бошӣ агар, чӣ хеле ту ҳамин ғарибӣ омадагӣ кору фаъолият мекунӣ, ҳамон касам ҳамин хеле омадагӣ. Лекин шумо роҳи осонша мекунед. Шумо паразит шудагиед. Шумо муфтхур шудагиед. Паразит маънеш муфтхур. Паша, инами чизое ки мисол мурча, инами чизое ки ҳамин айшоти одамизод ҳамашон мехӯранд. Мисол ҳамин меҳнати одамизод ҳамаша чӣ мекунанд? Лекин мо паразит, инами паразит муфтхур. Онҳо ҳамин хеле шудагианд. Ҷои шиштагишда зиндагӣ зебост. Ман ҷои шиштагишда маблағ омадестаю, фикри фақат кисара мекунаву фикри бародараша бо намекунад. Намега як маротиб кани хезен гӯен, ман бо дар ҳамн канали Ҳунар ва табиат такрор карда будам. Як маротиб мард шавен, кани ҳам пахшои мустақимтон да гӯен ки бародарои азиз ҳамин конкурс ҳаромай, нагирем, билет бозӣ накунем. Лекин шумо наметонед охири гапа гуфта. Номустон намебардорад, ин гапҳоро гуфтанда бародарои азиз, номустон намебардорад, барое ки бизнес барбод меравад. мо бо шумо ҳастем давно. ҳам як шеър нависондага, намедонам ин кадом шоир нависондага, ман ҳамин кӯдаким ба хиёлам астай. Ман намехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам, ван дар он вайрона аз ғам боз саргардон шавам. Медонанд ки мисол ҳеҷ кас намехоҳад ки айнав кӯдаки нодон шавад. Медонанд ки зиндагӣ пастию баландӣ дорад. Аллакай вақте ки зиндагиро пастию баландиша ки дидӣ, намехоҳӣ ки аз нав кӯдаки нодон шавӣ, намехоҳӣ ки аз нав мисол чӣ шавӣ. Лекин ин зиндагӣ як имтиҳонай. Ҳамаи моро ба ҳар роҳ санҷиш мекунад ки чӣ хел мо мисол ҳамун шукрона мекунем ба ҳамун ризқурӯзие ки мо дорем. Шукрона ба ҳамун давлате ки дар сари мо ҳаст, мисол пулу моле ки дорем, кору ҳоле ки дорем, мисол як бурдаи ноне ки меёвем, шукрона мекунем ё ки бар зам фақат мехоҳем ки симу зармон зиёд бошад. Саге ки туъмаи ӯ устухон аст, ва ҷону дил муҳибби хонадон аст. Агар сад бор ронад соҳиби ӯ, нагардонад аз он поси намак рӯ. Ҳамин туъмааш устухонай сага, лекин тоқат мекунад, шукрона мекунад ки ҳамин туъмааш устухонай, ба ҳамун як пораи ҳамун устухон шукрона мекунад, соҳибаш ҳам қасураш кунад, рӯ намегардонад, курнамакӣ намекунад. Лекин нигоҳ кунед бародарои азиз, моро Худованд чӣ хел месанҷад, Худованд моро чӣ хел чӣ мекунад? Ҳар роҳ қати месанҷад. Ризқ мисол, ризқ азалия, ризқ мисол
инсон мисол камриск мешаву бериск намешавад. Худованд инсонро мисол камриск мекунад, бериск намекунад. як мисол месанҷата бое ба давлат мешӣ, мисол нигоҳ мекунад ки мисол ту чӣ гуна инсон мешӣ. як чуғут мекунӣ, хело ҳар рӯз ош мехӯрӣ? Не, ҳар рӯз ош намехӯрӣ. ҳамин ки зулм ки кардӣ, агар боебоворам бошӣ, зулм ки кардӣ, чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. агар сӯзад, намесӯзад, дами дигар намесӯзад. барое ки як рӯз не як рӯз ту ҳар рӯз мисол шоҳзода борӣ намегардӣ. хел як рӯз не як рӯз шоҳзодарам пешбоӣ мехӯрад. барои ҳамин бародарои азиз, шумо фикр накунед ки мисол бое ба давлати нӯ доро ҳастем, ё ки ин ҳамин конкурс мекунед, фиреб мекунед, нӯ доранда мешинад рӯи пули мардум. неки моли ҳаром аз почики бинед зада мебурояд. як ҷо не як ҷо мезана, мебурояд. ҳамун бародарое ки ту фиреби найран кардӣ, ту соҳиби молу мулк шудӣ, бо пага дастгирит анамун бародаро мешаванд. дар як мусибат меғалтӣ, бо пага мехезӣ, анамун бародароро мегӣ ки бародарои азиз, бародарои ҷону дил, мана кӯмак кунед. ту медонӣ ки ҳамун бародарое ки фиреб кардӣ, ҳамун бародаро бо дилсӯзи ту мешаванд. ту чӯва кореро шурӯъ намекунӣ, бародари азиз, ки дилсӯзӣ кунӣ, қанати як касави, дастгирӣ кунӣ як нафари дигара, то мисол пешравие шавад. лекин баръакс мекунӣ. 100 нафарда пешравӣ мекунӣ, 2900 нафари дигара гӯем аллакай уже фиреб кардӣ, тамом. ин фикрро намекунӣ. бародар, агар умрам ду бора гардад ва азобаш ба гардан мегирад кӯдакиро. бародари азиз, барои чӣ мехоҳед нависонда? ман намехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам. ван дар он вайрона аз ғам боз саргардон шавам. бо ҳамон мусибату, бо ҳамон азобу, бо ҳамон машаққат. барои ҳамин шеърро ҳамин нависонда, ман намехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам. лекин бо мебиёяд, бо хай агари хеле марг намешед, мисол дига гап буд. лекин ҳар як кас марга мечашад. шӯхӣ менам. бале бародари азиз, не шӯхирам шӯхию. ба ҳар ҳол туғрӣ нависонди бародари азиз. зинда бошед. бо ҳамон ғаму мусибат, бо ҳамон мисол кору кирдор, бо ҳамон гунаҳкорӣ, мисол ин дунё як роҳае ки бо мегӯем ки роҳи имтиҳон ай. моро бинем ки ба чӣ роҳҳо имтиҳон мекунад. ба чӣ роҳҳо, бародари азиз. ҳамин дар ҷавонӣ дор пиронро азиз мегӯянд. нигоҳ кун, дар ҷавонӣ дор пиронро азиз, то азизи дигарон боши ту низ. ин чӣ қадар маъно мантиқ дорад, дӯстои азиз. ҳама ҷиҳата ман ҳозир дар чанд ҷиҳатш, мисол дар ду ҷиҳат, мисол дар ҳама ҷиҳата метавонам фаҳмонам, бародари азиз. ин мантиқи хуб дорад, маънои хуб дорад. вақте ки мо ёшем, бародари азиз, нигоҳ кунед, ёшем, дар ҷавонӣ дор пиронро азиз. ёшем, пиронсолона кӯмак мекунем. дар мошин рафтесем, мисол пиронсола ки дидем, мехезем аз ҷо, пиронсола мисол ҷо метиҳем, мешинонемша. ҳурмату эҳтиром мекунем. падару модара ҳурмату эҳтиром мекунем. бобо бибира ҳурмату эҳтиром мекунем. вақте ки ҳамаро ҳурмату эҳтиром кардӣ, дар ҷавонӣ пирона мисол доштӣ ки азиз, то азизи дигарон боши ту низ. вақте ки пири зазилдида кишидӣ, пир кишидӣ, тура ҳамихе мехезанд, кӯмак мекунанд, ҳамихе даста мегиранд, ҳамихе қанатат мешанд. вақте ки ту хести мисол як навори хайра партии кӯмаки як каса ки кардӣ, ҷавон ҳастӣ нестӣ, ҳамаи кор ба ҷавонӣ айбо. вақте ки пир шудӣ, нами чирам дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист, дар пирӣ тавба кардӣ, нашъа барӣ ё набарӣ. вақте ки ҷавони бародарои азиз,
ҷавони мисол тавба ки карди, намозота хонди, тавба ки карди, иншоаллоҳ бегуноҳ, иншоаллоҳ бегуноҳ мери, тавба ки кардӣ, иншоаллоҳ бегуноҳ ҷот ҷаннатулфирдавса, иншоаллоҳ. Аллоҳ худаш медона. Лекин мо бояд кӯшиши ғайрат кунем, ки як фоидаи мисол ба бародармонам биёрему, як фоидаи ба монам биёяд. Зулм накунем, зулм накунем. Зулм ки кардӣ, як рӯз не як рӯз дар ҳамун чоҳ меғалтӣ, бародари азиз. бале бародар, ман худам як шеър нависонда будам, ба фикрам хондумтона нахондумтона, дар ҳамон навор дирӯз ба фикрам монда будем, дар пахши мустақим гӯш карда будем ба фикрам. ҳозир хайр бо мемонем, гӯш кунед бародарои азиз. Так. дар ҷавонӣ хондани ҳар як намоз фарзона аст. Ба фикрам ҳамин шеър буд. Пир гаштӣ, саҷда кардӣ, мисол саҷдаат bedona аст. Донаи саҷда ҷавонӣ. Намин ҳозир мемонам, гӯш кунем бародарои азиз, иншоаллоҳ. Так. бардорҳо, комментариятон чӯтон омадеста ё ки нанавиштестен шумо? ё аллоҳ. дар ҷавонӣ тоатет чандон накардам, вой вой. дар ҷавонӣ тоатет чандон накардам, вой вой. тоати шоистаи раҳмон накардам, вой вой. тоати шоистаи раҳмон накардам, вой вой. кори шайтонӣ маро аз роҳи ҳақ гумроҳ кард. кори шайтонӣ маро аз роҳи ҳақ гумроҳ кард. лек дар дили бадӣ шайтон накардам, вой вой. лек дар дини бадӣ шайтон накардам, вой вой. зинда бошед дӯстони азиз. намоз фарзона аст. дар ҷавонӣ хондани ҳар як намоз фарзона аст. пир гаштӣ, қуввате нест, саҷдаат bedona аст. пир гаштӣ, қуввате нест, саҷдаат bedona аст. донаи саҷда ҷавонист, донаи саҷда ҷавонист, ту бикун саҷда бар ӯ. донаи саҷда ҷавонист, ту бикун саҷда бар ӯ. ҳар замоне пир гаштӣ, донасабзияш ба ту. ҳар замоне пир гаштӣ, донасабзияш ба ту. сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар баҳар. сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар баҳар. бо дили пурҳасрату бо чашми гирьён дар наҳар. хӯроки морону кирмон, мешавем дар зери хок. хӯроки морону кирмон, мешавем дар зери хок. гар ту шоҳӣ, гар ту мири, гар ту султон дар наҳар. мем бардорои азиз, зинда бошен. гул симо, хуш омаден. Так. наврӯзҷон теҷаки, салом. админ муҳимлай, саломат бошӣ. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ бародар Наврӯзҷон теҷаки.
Клюште. Чӣ мекунӣ клюша бародар? Ам беҳуда шоир нагуфтааст бародари азиз ки биёед эй рафиқон дарс хонем. Биёед эй рафиқон дарс хонем, ба бекорию нодонӣ намонем. Ба бекорию нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад. Ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. Инами бекор ки гаштӣ, ҳамхелӣ чӣ хеле конкурскуно мекунанд, мисол конкурс мекунанд, ки ино ба гуфти хичон меҳнати ҳалолу покизашонай мехезанд ҳамин корро шурӯъ кардагиянд. Лекин вақте ки мисол як бародара хор мекунед, пага нигоҳ кунед ки шуморам дар як мусибате мезанед, шуморам хору залил мешин. Шумо бадтар мешин, беҳтар намешин бародаро. Бародарое ки конкурсу ҳаромхӯрӣ мекунед, шумо бадтар мешин, беҳтар намешин ба баъд. Не ҳамадон ман силкаи канали Гулҷаҳона мондам. Ман канал надорам, бале фаҳмо. Админ соҳиби канал кани соҳиби канал соат 12 буд, ман пахши мустақимро сар додум. Нахостум нороҳатшон кунам, шояд хоб бошанд. Барои ҳамин ман соҳиби каналро дам назадам. Соҳиби канал вале хабар надорад ки ман пахши мустақим кардагиам. Хулоса гуфтанд ки пахши мустақим мекунед. Ман гуфтум шояд пахши мустақим кунам. Дар пахши мустақими худам омодагӣ будам наравад табиатда. Шояд шава гуфтум пахши мустақим, шояд нашава, намедонам ака. Я аллоҳ, админ соҳиби канал кани ҷавоб додем саволам. Хулоса инем хеле дӯстои азиз. Ман хабаршон надодум, агаре мумкин меомаданд, барои ҳамин нороҳатшон накунем. Як рӯз набошанд, ҳеҷ гап не. Так. мо ҳама хелем бародари азиз мегӯянд ки моро ба ҷафо куштаву ҳайрон шуда бошӣ, хуни дили мо рехта пушаймон шуда бошӣ, як рӯз не як рӯз ӯ қадар зулм мекунӣ, ба ҷафо ҳама қадар зулму ситам мекунӣ, мисол ҷомеада зарартона мерасонед, хуни дили бародароро мерезонед, бародароро дар ҳар роҳи фасод мебаред, пага баъд пушаймон мешавед бародари азиз. Пушаймон мешавед, лекин ӯ молу мулке ки шумо гӯем ба худтона даромад мекунед, кор мекунед, ба гуфти худтон кори меҳнати ҳалолу покизатон, ба гуфти худтон честнигӣ кор мекунед, уно ҳамаш як дар як лаҳзае як мусибате мешуда, ки ҳама қадар даромади дидагӣ, ӯ даромадо ту дига спасатат намекунад. Кани пулқати ҷонта хар, ҷонта кани пулқати хар, ҷонро ба пул харидан намешавад бародари азиз. Лекин дар чӣ мавридо шояд ягон беморӣ боша, ба чӣ сабабҳо, мисол ҳамин мисол пула чӣ мекунӣ ки мисол дарси зиндагӣ кунӣ, агар дар тақдират боша, Аллоҳ ҷонта мегира, мерай. Агар дар тақдират набоша, худованд умри дарозу дода боша, ҳамун пуле ки мисол маблағе ки кӯмак мекунанд, маблағе ки мисол сарф мекунӣ дар ҳамин кор, ҳамун маблағ гӯем, ҳамун доктар гӯем сабаб меша, мисол ту зиндагита давом медиҳӣ.
یکیم همش الله دانای همش الله خودش میدونه. یک سخنای سفسطه میگن، یک سخنای عجایب میگن ده برداری عزیز. وقتی که دین من پخش مستقیم یک تشتاد رو اومدم، من خلاصه نویسوندم یک دسته سابشنی مخوند. بعد چورم یا که پنجم سابشنی را نخوندک دیگه عصبوش کلیچ شد. عصبوش کلیچ من زبلکی رو بد کرد. میگه که من کسایی را زبلکی رو بد کنم دیگه اگر عزرائیل بیاید هویش کرده نمیتونه، سپاست کرده نمیتونه. نگاه کنین برادر عزیز، نگاه کنین که همین سخنی که همون کسا گفتن، همین سخنی که از زبان همون کس برو اومد برادر عزیز، این برزه مقابل همون خودش گفته است. همین سخن برادر عزیز، برزه مقابل خودش گفته است. یکیم تو هم قدر گناه کردستی، عزرائیل بیا، عزرائیل گناههای تو را میبخشه. عزرائیل در گناههای تو کاردور نیست. با فکرم یکیم عزرائیل میبیاد جونی تو را میگیره و در اون طرفش بعد نمیدونه که این قدر گناهی که کردی، این قدر عذاب و مشقت مثال برادرها دادی، این قدر ستم کردی، بعد خیلی فکر نمیکنی که چی کار کردی. عزرائیل همون وقتی تو را سپاست میکنه که همون تیستر همون خیلی جون تگیره که همون خیلی مردم فساد نکنی روی، همون خیلی مردم حرام خور کردن روی، تیستر همون خیلی بیا جون تگیره، انا وقت تو را عزرائیل خلاص میکنه. میگه مال حرام شما را، مال حرام شما را، شما گوییم دنیا پرستین، شما این دنیا را گوییم ببیرد کردین. یکم یک کار کنین که هم این دنیاتون برادر عزیز آباد شود، هم او دنیاتون. یکم این فکر نمیکنن آخه برادر عزیز. همدان رحم در رحمت کروچی در پایان نوار سلیقه کانالتون مانید. گلجهان هم آبونا میشوند. زنده باشید دوستای عزیز. 3 نفرین. فکر شما چیه دوستای عزیز؟ همین نفرایی که کنکورس میکنن پدر و مادر همون کسا میدونستگیستن که همین کاری فرزنداشون، همین کاری که فرزنداشون مثلا پیشه گرفتگیان میدونن یا که نه؟ و فکر شما دوستای عزیز 3 نفر منو گوش کردین، پدر و مادرای همون کسا میدونن همین کاری هم میدونه یا که نه؟ زنده باشی گل سیما، سلامت باشین. 3 نفرن در من 3 نفر نشون داشتن، نمیدونم 3 نفرش که در من نوتبوک 3 اکاونت نشون داشتن. 2 اکاونت شمایی نه؟ فهمو. بازی پدر و مادرها دیگه دوناش دیگه همه اینترنت هم میدونن، خبر میگیرن. شاید دونن
ман намедонам ба чӣ сабабу шояд надонанд, лекин вале иншоаллоҳ агар падару модари хуб бошад, падару модарои бафаҳм бошанд, ҳамин фарзандошонро ҳамин роҳ мисол таъкид мекунанд, ки накунед ҳамин корҳоро, ҳамин корҳои ҳаромро накунед. ҳамон коре ки гӯем як бародари тоҷикта, як бародари муъмину мусалмонта аз раҳ бераҳа мекунӣ, роҳи роста мисол рафтеса, ту роҳи каҷа мисол нишонаш медиҳӣ, шояд падару модарат як насиҳатет кунад, ки бачаам мисол ҳамин корро накун, бачаам фалон корро накун, фалон кор нодуруст аст, ана ин кор дуруст аст, ана ин корро кун. Лекин аксариятшон ҳамун пули бачаша нигоҳ мекунаву ки чӣ хел пул равон мекунад, барои вай дига фарқият надорад, ки бачаш аз чӣ даромад дар ино маблағ рӯй кардааст. Ин фикру ақидаро тамоман намекунад. Ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кард, он ошино кард. Токая бародарои азиз, бародарои тоҷик, мо якдигарфиребӣ қатъӣ рӯзмона мебарем. Токая ин корҳоеро мекунем, ки аз якдигармон инмон аинмон пул меситонем. Токая бародарои азиз, як камтарак бедор шавем. Бисёри баъзе вақтҳо бародарои азиз занги телефонӣ мешавад, занг мезананд, номи ман Шодибек, Шодибек, як конкурс накардӣ, як конкурсу билет харед. Охо ҳамин конкурс чӣ беҳбудӣ овард дар ҷомеаи мо? Чӣ беҳбудӣ овард? Ягон беҳбудӣ оварда? Ҳар рӯз одамо бе ҳамун конкурси ҳамун ҳаромам, бе ҳамун чиram ҳар рӯз одамо дар садама дучор шудастем. Охо чӣ беҳбудӣ овард дар ҷомеаи мо ҳамун конкурс? бале, рост мегӯед Гулсимо. Лекин чӣ фоидае овардаистед дар ҷомеаи мо? Ё Аллоҳ. Саломат бошед Гулсимо, зинда бошед. Ай бегонагон чӣ нолем, ки ҳамун бародари тоҷики худмон мехеза моро фиребу найранг мекунад, ягон роҳҳо қатъӣ ба ҳар роҳ гӯем аз паша филм месозад. Ба ҳар роҳ. Шишта, просто шишта, дар ҷои шиштагиш маблағ омадааста. Лекин бародарои азиз, бародарои тоҷик, маблағи меҳнати ҳалоли шумоаст. Шумо маблағи меҳнати ҳалолтонро чӯ дар роҳи ҳаром сарф мекунед, бародарои азиз? Парвизҷон, хуш омадед. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Сози Парвизҷон, саломатит хуб аст? Кору борот хуб аст? ҳамун маблағи даромаде ки мебинед моҳона мегиред, бародарои азиз, барои чӣ дар ҳамин роҳҳо бародаро мегирем, истифодаш мебарем? Барои чӣ? Чӣ намерасад то на? Ин хуб неста, ки ҳам маблағи як тарафак монед, яъне мак 100 рӯз дар бор, 1 рӯз дар кор, бародарои азиз. Мешавад, шукри Аллоҳ. Худо соз бошӣ, бародарои азиз. Чӣ фоида овардаист ҳамин конкурс дар мо? Дар 100 нафар да фоида оварду
ҳазорҳо нафар дига чӣ дид? Зарар дид. Чӣ фоидаи ҳамин бародари азиз? Ё Аллоҳи меҳрабон! ҳамеша соз бошӣ бародари азиз. Мегӯянд ку хар аз харгала мона, ёли думаш мерезад. Ремонт тамом шуд админ? Не ёли тамом нашуда, ёли иншоаллоҳ ма ами ремонтҳоро кунем шавем. Худо хоҳ ами квартираро полни ай аввалаш гирифтагием, квартира ба навор гирифтагием ки навор мисол квартира чӣ хела аст состояниш. Аввал мисол дуромадем мо, ҳама дар дари хоку чангу мисол абои кандагӣ лахлаха буд. Мо ҳамаша мисол кандем, ай нав кардем ша. Аз нав кардем, иншоаллоҳ ҳоли наворшо мисол чӣ мекунем шавем, наворшо мепартом. Полни куҷош чӣ хел шудагиай, ҳамаша мебинем дӯстои азиз. Яккомнатаа квартираа. Площади пулаш 35, дами қариб 40 квадрата. Қариб 40 квадрата. Рагон кори разнарабочӣ нестай? Кори разнарабочӣ дар иҷа мешава, шабаш меғалтав. Мисол агар рӯзи кори халтур меғалта. Меша мавридое ки бародари азиз як шабаш меғалта, мисол мериям як шабаша мезанӣ, 10-12 ҳазори рӯзӣ кор мекунӣ. Наманда мисол гоҳ-гоҳ меғалта, меравӣ мисолам як комната абои клекаран дар кор мисол 50 квадрата, 200 рубли квадраташ ина. 200 рубли квадраташ 10 ҳазор мисол спокойно кор мекунӣ. Яке ман шудагия рӯзеш ки мисол 12 ҳазор кор карагим, шудагия рӯзеш ки 15 ҳазори рӯзӣ кор карагим. Хеле рӯзо мешавад, хеле мавридо мешавад, лекин одами коргар дар кора ки кор кунад. Одами коргар дар кора ки кор кунад. Яъне мисол ман дар ин пахши мустақим шиштагим суҳбат каристам. Серавно хоб нестам, ягон кор намекунам. Ин ҳами қае ки ман мисол 1 соате суҳбат мекунам, дар ҳамин 1 соат ман мисол 4-5 полоса абои мисол клей мекунам спокойно. 4-5 полоса спокойно клей мекунам мисол. 4-5 полоса, яъне 5 полоса, 5 каси 15 квадрат абой клей мекунӣ аллакай. 15 квадрат абой дар 200 рубли 2 кара 10 20, 3 кара 5 15. 3,5 ҳазор мешавад. Анqa мешавад. 3,5 ҳазор рубли кор мекунӣ мисол дар 1 соат. Ки ман дар хеле корҳо меғалтам, баъзе вақтҳо мисол шаво ки медонам хоб нестам, мегирим мисол шав хоб нестам, як рӯзаш мекунам. Худо боло шуд, агар ам як шавда мисолам 50 квадрата мезанӣ мегирӣ. Байни 4-5 соата мезанӣ мегирӣ. Яке боз материал чӣ хелае мисол корубор мисол чӣ хел меравад. Ҳар як кор мушкилӣ дорад, лекин фақат рафти коро ки рафтӣ тамом, дига ягон роҳи мушкилис неста. Ина чӣ хеле бебанду миёно роҳи корро рафтагиан роҳи ҳароми фасода. Ина ҳама хел роҳ дорад, лекин меҳнати ҳалолу покиза қади бояд кор кардан дар кор. Як роҳира пеша гирифтан дар кор бародари азиз ки ҳам ба худат фоида биёрад. Мисол вақте корро мегирем дӯстои азиз, бояд ҳамин лӯбои кор гӯем як пор дар мӯза, ҳамин ду пор дар як мӯза сихӣ намекунему. Мисол ба муомила ҳар як кор бояд ба муомила шавад. Ҳам соҳиби хона розӣ бошад аз шумо, ҳам шумо аз соҳиби хона розӣ бошед. Дело не в том, что вы от этого деньги зарабатываете. Мисол шумо вақте корро мегирин, совети ҳар як нафар хуб аст бародари азиз. Корро мегирин, совети хуб соҳиби хона, мисол чизе ки медонед мефаҳмед, советҳо тиен мисол. Совет метиҳед мисол ҳамун чизода мисол советҳои хуб бошад. Совети хуб бошад, ҳамун совети хуб да мисол барзам ҳамун совети хуб буд, бо пули зиёдтар кор мекунед. Мисол ё ки корро вақте ҳисоб мекунед бародари азиз, ай ҳама ҳамин чизи ҳаромтарин моле ки ҳароме ки мехӯрем, мисол нам фиреб бародари азиз. Вақте ки мисол корро чен мекунӣ, ку ченак мекунӣ, рулетка қати мисол чен мекунӣ, бародари азиз кӯшиш кунед ана ҳамин бисёр нозукии калонан ҳамин ай бародари азиз ки ай ҳамин ҳадди аққал ҳисоб кунед ягон миллиметр, мисол
ягон сантиметр мисол кам ҳисоб кунед. Мисол 50 квадрат буромад кортон, шумо 50 та неҳу мисол 49 ё ки 48 квадрат ҳисобш кунед. Мисол ки ҳама хеле кинен ки на соҳиби хонаро фиреб кунед, на худтонро бардори азиз. Худтон мисол фиреб хӯрерам, мисол шумо худтон ҳисоб кардаги вуҷуда соҳиби хона гунаҳгор намешавад. Фақат кӯшиш кунед ки соҳиби хонаро бардори азиз фиреб накунед. Ман дар ихелиёда вохӯрдагим дӯстои азиз шуда буд ҳамихе мавриде ки ман соли 2011 як ҷо кор гирифта, якум боре ки ман самостоятельно отделка заниматься кардам дар як частный дом. Вақте ки ман квадратураро ҳисоб кардам, якум боре ки ман отделка заниматься кардам, бардори азиз. Квартира ҳисоб кардам, ман ӯ вақтҳо гӯем ами квадратураи мисол дари тирезаро ман минус накардам. Вақте ки соҳиби хона мисол ман корро шудам, якум бор кардам, интернет омадам, мисол кӯшиши ғайрат кардам, як частный дома 130 квадрат площадиш буд, ҳавои полни задам, худам мисол гирифтам, кали худам мисол наметонистам буд, лекин омадам интернет ёд гирифтам, бардори азиз. Хулоса вақте ки ман корро ҳисоб кардам, проёмои дари тирезаро минус накардам. Баъд соҳиби хона мана гуфта, вақте пула ҳисоб кардем, ӯ пула манда додам. Ҳамун пуле ки ман ҳисоб кардам квадратураро минус накарда будам, пула манда дода ки, лекин соҳиби хона мана гуфта ки чиз чуа дари тирезаро минус чуа гуфт мана фиреб кардӣ. Ман гуфтам ман шуморо фиреб накардам, гуфтаму ман гуфтам квадратураро ҳисоб кардагим полни ҳамиқа хатогӣ дорам, гуфтам ки дари тирезаро минус кардагӣ нестам. Гуфта ки рост мегӣ, гуфт дари тирезаро минус кардагӣ нестӣ. Вақте ки дари тирезаро минус кард, гуфт и корро ту ҳисоб кардагӣ, мисол ту манда коғаза навиштӣ, доди отчёте ки манда додӣ, и пула ту мегирию на следующий раз, мисол мана таъкид кард ки больше так не делай, дига ин хеле накун. Лекин ман намедонистам, бардори азиз. Вақте ки ҳисоб кардам, проёма минус накардам. Вақте ки отчётро ки додам, проёма минус накардам, худаш мисол нуқта ба нуқта манда нишон дод, гуфта ки ин хеле қам мешавад. Баъд барои ҳамин, бардори азиз, як коре кунем ки мисол худтонро падвадид накунед, дӯстои азиз. Баъд ин хеле чӯшам мешавад, бардори азиз. Соҳибои хона вақте ки корро метиҳанд та, мисол мери, ман ина чанд карато фаҳмондагим, дӯстои азиз, ҳамин кӯшиш кунем ки дасти қалб надошта бошем. Ин бисёр роли калонро играт мекунад, бардори азиз. Бисёр мегӯм ку дунё имтиҳонае, бардори азиз, ку нигоҳ кунем ки чӣ гуна имтиҳон дорад, бардори азиз. Ҳатто одамонам мисол якдигарашонро имтиҳон мекунанд. Вақте ки ман мисол анами хонаи ҳамун касе гуфтам ман ку хонаи ҳамун каса 3 рӯз мисол 3 рӯзе ки кор кардам, 3 рӯз аз қафои ман назорат кардам. Феъли рафтори мана мисол чӣ кор мекунам, кадом времяда мисол хӯрок мехӯрам, чӣ хел мехезам, кор мекунам, мисол ҳамаша нигоҳ кардам. Феъли рафторам, мисол рафторам ба ҳамаша нигоҳ кардам. Баъд хулоса баъди 3 рӯз манда клитик ҳамун частный домшонро додам, айдими кору боршон шудам, бардори азиз. Мусулманка хуш омадем. Айдими кору боршон хушон шудан, клиторро манда додану, баъд нигоҳ кунед, бардори азиз. Дар хонашон пули дарзи пула мондаанам хеле рост, бардори азиз. Оле агар даст қалб боша, бардори азиз, даст қалб боша, тарбияи хуб дидагӣ набошӣ, пула мегирию гӯй мехӯрӣ мери. Хеёл мекунӣ ки дунё бедарвозае, ҳамун лаҳза меқапанда. Баъд нигоҳ кунед, бардори азиз, ки ман мисол дидам пул рӯйрост мондагия, телефон мондагия, мисол клито дасти манда. Лекин худованд ҳар яктаи моро ақл додагия, бардори азиз. Агар ақла хуб бо истифода барем, бардори азиз, нигоҳ кунем ки чӣ хел месанҷам. Вақте ки ман пула дидам, мисол телефонро дидам мондагия, баъд хулоса соҳибои хона бегаҳ омаданд. Ман аллакай худам медонам ки ин як санҷиша, ман худам фаҳмидам. Баъд гуфтам шуна ки соҳибои хонара, ина иҷода гуфтам пулотонай, ина пулотон гирен дар ҳамун сефактон, гуфтам маҳкамаш кунед, ина телефонтон дар ҳамин ҷа. Агар гуфтам ҳамин санҷиш боша, манда гуфтам, мана гуфтам падару модарам ин тарбияро додагӣ нестае ки мисол як чизи як нафар хез дузу дасти қалб, мисол манда омӯхтагӣ нестем. Ай ҳамун чем, бардори азиз,
то инами ҳозира шукронаи Аллоҳро мекунем, ки ман қатъи аввал кору фаъолият мекунам, рафту омад мекунам. То ҳамин ҳозира ман дар кор обеспечиват мекунам. аз соли 2011 началаи 2010-11 буд. ҳамин хел буд, ман қатъи ҳамон касро шинос шудам. то ҳамин ҳозира рафту омад, мисол муомилаи хуб, қатъи ранги гӯем фарзанд чун мисол ҳамин муомилаи хуб дошта бошӣ. Бародари азиз, ин мегӯянд ку гӯшт беустуғон намешавад. Ин феъли рафтори хуб доштагӣ бошӣ. Бародари азиз, феъли рафтори хуб дошта бошед. Агар ҳамин ҳунарманд ҳар ҷое рава хор намешавад. Бародари азиз, вақте ки феъли рафтори хуб дошта бошад, ҳунар дошта бошиму одобу адабу услуба надорам, бародари азиз, ӯ ҳунарманд ҳеҷ вақт ҳунараш пеш намерад. Ягон гурам ба ӯ ҳунар ягон пешравӣ намекунӣ. Бародари азиз, вақте ки одоб надошта бошӣ, феъли рафтори хуб надошта бошӣ, ӯ кору гире ту мекунӣ, устобие ту мекунӣ, ягон маънае надорад. Бародари азиз, барои ҳамин фақат ҳамин эҳтиёт кунед. Бародари азиз, ба ҳар роҳ мисол месанҷанд моно. Кӯшиш кунем ки мисол дахтон мисол мушкилӣ набиёрем. Кӯшиш кунем ки мисол як кореро пеша гирем ки бародари азиз ба мо фоидае биёяю дар ягон кас залал набиёрем. Бародари азиз, барои ҳамин дунё бедарвоза нестад. Як рӯз дарвозата мекуванд. Вақте хайна мисол медизӣ ҳамон маблаға, мегӣ ки ман надизидам, хулоса медизӣ, янимаш мекунӣ палаву мегӣ ки ман нагирифтам. Унҷа дар камераҳо ҳастад. Бародари азиз, ин дунё оз бедарвоза нестад. ози агар мисол дар он ҷо мисол Аллоҳ худу шоҳидай, мисол мебинад, шунаво аст, бино аст, мебинад ки ту чӣ кор кардисӣ. Або инҷа дар дунёда ҳози мисол тараққиёт пеш рафтага. Ҳар як камерао, ҳар як ҷо чоку пучок мемонанд, тамошот мекунанд, ки худат баъд нишонат медиҳанд доказательствора, худат ба ҳайрон мешӣ, худат ба дар ҳайрат мемонӣ. Ози бо отпечатка гуфтани гап аста, ин хай дар Қуръон омадагиай, ҳамаша доказат показат мекунанд, ба худат ҳайрон мешӣ, ки чӣ кор кардӣ ва пушаймонӣ надорад, оқибат суд. ё ки мебаранд янимат мекунанд, маҳкамат мекунанд ай кору кирдори кардагӣ, ё ки агар бо одамои баинсоф бошанд, як таъкидат мекунанд, мисол панду насиҳат мекунанд, як омӯзише медиҳанд, таки мисол ҳамин корро дига накунӣ. Барои ҳамин мегӯянд ку адабро аз кӣ омӯхтӣ? Аз беадабон. Вақте ки мисол агар ақли хуб истифода барем, ҳамон беадаб ки беадабӣ кардааст, ту мебинӣ ки кори соз нестай, баъд мегӯӣ ки ҳамин кори соз нестай, ман накардам ҳамин корро. Ана адаба омӯхтӣ аллакай. Лекин агар бо ҳамон коре ки вай кардаистай, бо ҳамин хел шуруъ кунӣ, ин унҷае ба шайтон дода мешавад. Бародари азиз, так парвиз мусулманка дастгирӣ кунед. ҳамин канали як хоҳари мусулмонамонро. Бале, гулсимо 5 нафаре. Бародари азиз, бахшиш. Бародари азиз, агар аз суҳбатҳои мо шумо хобтон набарад, аз хобтон монде, бародари азиз, бахшиши зиёд аз ҳаматон узр мепурсем. Бародари азиз, ки шуморо ғам додему, шумо инҷо омадем моро гӯш каристед. дӯстои азиз, бахшиши зиёд. нороҳаттон карда бошем, узр. Бародари азиз, узр. ё Аллоҳи меҳрубон. ина баъзе нафарҳо моро мегӯянд, ки шумо хестен ин рӯз гавзан шудину, шумо мисол пеш мисол фисибинитонро тоза карда наметонистен. Охай инами баъзе бародарое ки ҳамин гапҳоро мегӯянд, шумо фисибинитонро тоза карда метонен, чун ҳамин корҳои хубро шуруъ намегиред? Чун намехезен як гапа намезанед? Бародари азиз, шумо ку фисибинитонро тоза карда метонед ку. Мо наметонистем, шумо метонистед. Чун ҳамин корҳоро шуруъ намекунед?
чӯ ҳами мисол як кори хубро шурӯъ намекунед, я ба дастгирии як нафар мисол чӣ намекунед, шурӯъ намекунед, ҳами корро пеша намегиред. Чӯа ай мо ягон грамм камӣ дорем, камӣ надорем, зиёдӣ дорену, шумо офиси бинитонро тоза карда метавонед гӯ. Шумо ай мо як зина болоем, шумо метавонед худтонро идора карда. Мо наметавонем, офиси бинимон кушод мешаву, далавон мехама мерафт. Мо наметавонем худмонро идора карда. Аз шумо метавонем, чӯа шумо ҳамин корҳоро даст намегиред? Чӯа мо офиси бинимонро тоза карда наметавонему, мо хестем гавзан шудем, ту намехезӣ гап намезанӣ. Чӯа? Ман барои зарар овардан ба ҷомеа хестам гап задистам, ё ки барои фоида овардан ба ҷомеа? Ба фикрам ягон грамм, як зарраи ҳатто ҳамин суханои ман зарар намеовардагиста, бародари азиз. Лекин гуфти ҳамун бародарамон Рустами Бакриддин ки мардуми мо курнамаканд. Ҳамун курнамакишро хондум шеъре ки саге ки тоъмаи ӯ устухон аст. Саге ки тоъмаи ӯ устухон аст, ба ҷону дил муҳибби хонадон аст. Агар 100 бор ронад соҳиби ӯ, нагардонад аз он поси намак рӯ. Ҳамун маблағе ки мисол ҳамун даромаде ки дар хона дорӣ, мисол меҳнати ҳалолу покиза мекунӣ, ба ҳамин шукрона накарда, ӯ бар заъми ин хеста ягон розыгриш мекунӣ, як пешравие мекунӣ ки чанд кас аз ин пешравии ту зулм гӯем чӣ мебинад, зарар мебинад. Барои чӣ шукрона намекунӣ ба ҳамун меҳнати ҳалолу покизае ки ҳамин як бурдаки нуна дар оилаат мебиёрӣ, мехӯронӣ, мепӯшонӣ. Барои ҳамин қаноатманд намешӣ, шукронаи Аллоҳ намекунӣ, ҷӯёи як чизи дига мешӣ ки чӣ хел кунум аз як бародари дигаам пул ситонам, чӣ хел кунум як бародарамро фиреб кунам, чӣ хел кунум як бародарамона найранг кунам. Ягон халтур ғалтид ҳа бугӯ баъд окей. Парвизҷон акӯ чӣ хел ман дар шаҳри Краснодарам, чӣ хели халтур-ғалта шумо раҳоӣ гум? Шумо дар шаҳри Краснодарем, Парвиз? Студентура равон мекунем. Мегӯм шумо дар шаҳри Краснодарем? Ман дар шаҳри Краснодар нестам. Дар шаҳри чӣ Москваву тарафҳо нестам, бародари азиз. Ман шаҳри Краснодарский крайдам, не Москвада. Москвада яке шуд бародаро агар гап занамона, мисол каналҳои бародарода бинем, иншоаллоҳ шуморо хабар мекунем. Иншоаллоҳ. Оли бо ҷӯё мешавем, бародаро вақти суҳбат мекунем. Мисол мо ягон кор шабаш боша, мисол аз дасти бародароям ӯ студент чӣ корҳо мебиёяд. Разнорабочий, яъне мисол капата ламата хеле корҳо, мисол абойкилекини хеле мисол капата ламат хаями разнорабочий гӯем. Ягон ҷо абойканӣ гӯем, ягон корҳои физические охӯ. Плюс аҳалии муслим хуш омадед. Созӣ бурад шукронаи Аллоҳ, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Гаштем майда ба дуои шумо. Хай бародарои азиз, ҳолу аҳволтон чӣ хел аст дар ин ғарибӣ? Ҳама 100% бародарои азиз? Зиндагиятон хуб аст? Бародарои азиз, шумо кам нависондан гирем. Ман киви пӯст кунам, як киви кани чӣ кунем? Алҳамдулиллоҳ, соз. Худо ҳамеша соз бошӣ, бародари азиз. Бародарои азиз, ман якем ҳамин яъне чӣ дорам, яъне дасатка дорам, чапанам, ҳамин корҳои буридан, корҳое ки не мисол ягон санг, ҳамин партои санг мезанӣ ку, ҳамин дасти чапам қатӣ дасти мисол ин корҳои физическиро ба ҳамин даст мекунам. Хеле хӯрдан, мисол хӯрока хӯрдан ба дасти ростам мехӯрам. Қошиқу мисол чӣ қатӣ фақат ҳамин футбол бозӣ кардана, мисол ягон чӣ биридан, ягон шурпавиёр мисол перфоратора қапидан дасти чапа қатӣ.
این دستی چپم با قوت ایو، انا این دستی روستا، این دستی روستا قطعی که ای کودکی کار کرده نیست. مثال هر دی دستم قطعی کار کرده میتونم، لیکن دستی چپ با قوت تره کنیم برای که با این بولش کار میکنم. گفتی خودت کپتو لامتو давбек гап нест, гап нест. Инаме қани дастат кардем бардори азиз, инаме чапана мисол мебурем. Ҳама бачаам хеле ранги ман шудай, ҳавая чӣ каресиян ша ёдуш додесиян ки ба дасти росташ чӣ кунад. Ман кӯдак будам, ба дасти чапам менависондум, баъд хулоса мана ёд додам ба дасти ростам банависондум. Агар хел гӯем хӯрданам гӯем, ба дасти чапа мехӯрдум, майдаки будагимда дудаста мехӯрдум. Ҳам ба ин даста мехӯрдум, ҳам ба он даст. алафа медиравум, алафдиравида ҳам ба ин даста медиравум, ҳам ба ин даста. Мисол ин дастам ки беҳра кишид бу ба ин дастам. Достои китайст ки биромадагӣ буд ки ду тарафа ҳам хеле досто қатиш мекардам, алаф медиравидем. ҳай хулоса инем хеле дӯстои азиз. мевои болаззати зур айнакен витамина лаззати хуб дорад. раҳмати калон миннатдорам. ҳамин як ташкифояй, вале бояд ки иштиҳо биёяд. бо иншоалло бо нӯши ҷон мекунем. ай болош як қанди лёвушка мезанем. шукронаи аллоҳ. хулоса инем хеле дӯстои азиз, ҳамин хеле кору бори зиндагӣ. парвизҷон созаки дига админ хай агар не ман рафтам хоб мерам. гап нест дӯстои азиз, худованд нигаҳбони ҳаматон бошаву умраки дарозтон тияву ризқаки фарозтон тияву ҳар ҷо сафар мекунен сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тияву соғ омаден бародари азиз, саломат ва ба дасти пур, ба лаби ханда, ба кисакҳои хандалоту малмалот иншоалло ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзандтон баргарден. дӯстои азиз, нафарое ки бемор ҳастанд, худоя худованди карим бемориҳошонро шифои комила оҷил ато фармояд. нафарое ки мушкилӣ доранд, мушкилиҳошонро иншоалло ба роҳи рост, ба меҳнати ҳалолу покиза мушкилиҳошонро осон гардонад, мушкилиҳошонро паси сар гардонад. нафарое ки фарзанд надоранд, соҳиби фарзанди солиҳу солиҳаву солимшон гардонад иншоалло. нафарое ки наздикошонро аз даст додагӣ ҳастанд, ба онҳо сабри ҷамил хоҳонему, гузаштагиҳошонро раҳмату мағфират гардонаву гурӯҳшонро пурнур гардонаву ҷойшонро ҷаннатулфирдавс гардонад иншоалло. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина валмуъминот валмуслимина валмуслимот алаҳяи минҳум валамвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва қозил ҳоҷот. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун.
ای فتاحی بخشنده، ای فتاحی بخشنده، بکشا دلی بنده، تا بنده مسلمان شد، خواننده قرآن شد. همیشه باش با یاد خداوند، همیشه باش با یاد خداوند، همیشه باش با ایمان و با من. ربنا آتنا فی دنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. زنده باشید دوستای عزیز. خداحافظ برادرای عزیز. ҳама каса хуш омаден. Раҳмати калон барои дастгиритон ки канали Казан Тизиро дастгирӣ мекунед. Умедворам ки суҳбати хуб гузашт. Суҳбат ба фикрам нафаре ки гӯш карден аз аввал буден, суҳбат маъқултон шуд ба фикрам. Сипос админ. Саломат бошед, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед дӯстони азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Нависонед, ягон чи нависонданӣ бошед, нависонед, мехонему, баъд эфира қатъ мекунем дӯстои азиз. Сипос барои дуоҳоятон. Саломат бошед, раҳмати калон. Хай, хобои хуш, хобои раҳмонӣ. Иншоаллоҳ дар намозатон давоми кивиро хӯред. Иншоаллоҳ. Ҳоли бедорем мо дӯсти азиз, то намози бомдода бедорем. Барои ҳамин ҳоли кивиё се дига кивиё мондагия, якта ношботии нок мондагиай. Хулоса бо ягон 10-тай, 15-тай ё ки 20-тай қанди лёвушка мондагиай. Инака агар гушна мондан гирем мисол, кам-кам ноништа карда, кам-кам то вақти намози бомдода нӯши ҷон мекунему. Баъд иншоаллоҳ намози бомдода мехонему. Баъд мезанем хоб то соатҳои 10-11 рӯза. Пага мисол выходной яйне ки мо выходной дам кор мекунем. Мисол по настроенӣ кай вақте форамона дам мегирем, отдих мекунем, кай вақте форамона кор мекунем. Барои ҳамин мо худмон дар худмон хазоинем. Кӯшиш мекунем ки ҳам соҳиби хона розӣ боша, ҳам мо розӣ бошем. Дигарш ҳамааш хуба иншоаллоҳ. Вақте ки мисол ба розигӣ шуд, ба муомилаи хуб шуд, ҳамаи кор ҳалли хича меёбад иншоаллоҳ. Шабатон ба хайр дӯстон. То субҳи дигар худоҳофиз. Худоҳофиз дӯстои азиз. Худо нигаҳбони ҳаматон. Раҳмати калон. Миннатдорем.